Ишқам медонист, ки вазъи молиям хуб нест. Барои он ки харҷи роҳкиро накунем, гуфт: «Ҳаво хеле хуб аст, биё, то ҷои пиёда равем». Ман ки медонистам, почаҳояш дард мекунад. Ҷонам фидои бомаърифатиаш. То ҷои пиёда рафтем. Гуфт: «Гуруснаам». Дар кисаам пули дута питсаро доштам. Гуфтам: «Азизам, биё, питса мехӯрем». Гуфт: «На, дилам ширинӣ мехоҳад». Вале ман медонистам, ки ӯ питсаро дӯст медорад. Шириниро хӯрдем ва ба ӯ гуфтам: «Азизам, ман ки туро хушбахт карда наметавонам, хубаш биё, аз дунболи зиндагият шав». Гуфт: «Ба чашмонам нигоҳ кун». Нигоҳш кардам. Гуфт: «То ин ҷо пиёда омадем, магар мурдем? Ба ҷои питса ширинӣ хӯрдем, чизеамон шуд? Ман ки аз ту чизи зиёд намехоҳам, фақат чашмони ошиқатро».